салому алейкум тамошобинон муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. Дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. таъмини мунтазами аҳолӣ ва корхонаву муассисаҳо бо барқ, сарфакорона истифода намудани барқ ва пешгирӣ аз талафоти беҳудаи он муҳим аст. ҳифзи солимии аҳолӣ дар мадди назар. Дар шаҳри Хуҷанд соли равон ба миқдори 2 тонна маҳсулоти пастсифат дарёфт ва нобуд карда шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо. Хадамоти матбуоти Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки паёми навбати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақоми олии намояндагӣ ва қонунгузории мамлакат Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ моҳи январи соли 2021 ирсол мегардад. мавзӯи дигар, коршиносони масоили иқтисодӣ бар он назаранд ки камборишии тирамоҳу зимистони имсола боиси коҳиши сатҳи об дар обанборҳо гардид ки ин дар навбати худ ба истеҳсоли энергия таъсири манфӣ мерасонад. дар рӯзҳои сарди зимистон асосан талабот ба барқ афзоиш меёбад ва дар сурати сарфакорона истифода набурдан дар таъмини аҳолӣ ва корхонаву муассисаҳо бо барқ дар идомаи фасли зимистон ҷорӣ гардидани маҳдудият имконпазир аст. аз ин хотир таъмини муназзами аҳолӣ ва корхонаву муассисаҳо бо барқ дар баробари сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ ва пешгирӣ аз талафоти беҳудаи он ниҳоят муҳим дониста мешавад. тағйирёбии иқлим таъсири худро ба соҳаҳои гуногуни иқтисодию иҷтимоии аҳолии ҷаҳон мерасонад. камбориши тирамоҳу зимистони имсола боиси коҳиши сатҳи об дар обанборҳо гардид ки ин дар навбати худ ба истеҳсоли энергия таъсири манфӣ мерасонад. бояд гуфт ки беш аз 90% иқтидори энергетикии мамлакатро барқи обӣ ташкил медиҳад. ин ҳам дар ҳолест ки талабот ба барқ сол то сол афзоиш меёбад. имрӯз тамоми шаҳрвандони кишвар вазифадор ҳастанд ки аз хона сар карда ба хотир истифодаи дурусти қувваи барқ барои фарзандони худ дар маҳаллаи худ ва ҷои кори худ бояд ин масъулиятро дошта бошанд. имрӯз як самти дигаре аст ки беэътиноӣ нисбати қувваи барқ истифодаи қувваи барқ аст. ин беэътиноӣ чист дуздидани хатти қувваҳои барқ алоҳида ба хонаводаҳое ки аст. ин низ таъсири худро мерасонад. беэътиноӣ нисбати дар ҷои кор хомӯш накардан ки ҷоҳое ки зарурӣ нестанд қувваи барқ шабонарӯзӣ он ҳатто аст дар баъзе ҷоҳо онро низ бояд ба инобат гирифта шавад. имрӯз вақти он расидааст ки сокинон аз таҷҳизоти камасрафи барқӣ истифода бурда аз харҷи безарурату беҳудаи барқ ки бештар ба буҷаи ҳар оила зарари иқтисодӣ ворид месозад даст кашанд. вале на ҳамаи сокинон тарзи дурусти истифодаи барқро то ҳол дарк намуданд. фарҳанги истифодаи нерӯи барқ дар байни мардуми мо на он қадар хуб ташаккул ёфтааст. нерӯи барқе ки истеҳсол мешавад و نووبسته به آنکه سال به سال استحصال نیروی برق زیاد شده است به سبب آنکه فرهنگ استفاده نیروی برق در سطح ضروری قرار ندارد یعنی هنوز بعضی مشکلات به میان می آید. هست اویله هایی که بسیار مثلا شماره اما باشندگان اویله زیاد هستند و هر کدومی باید در شاید مثلا خانه الهیده است در حجره الهیده است اونها هم ازشون استفاده میبرند. حالا که مثلا در خود دهلیزی که عمومی هست اونجا بعضا میشد که ساعت های دراز بعضا شاید شبانه روز همون نیروی برق استفاده میشود. در مثلا حولی های کلان باشد مثلا بعضی جاهای هست که اونجا شاید ضرورت نیروی برق دائمی نباشد. لیکن وقتی که یک مرتبه یک نیروی برق در گیران همون میبینید که ساعت 12 شب است البته همه خواب هستند نیروی برق استفاده برده شده است صرفه نمیشود. یعنی یک راه بسیار خوب بود که مثلا 4-5 سال پیش در تاجیکستان ما جاری شد استفاده لامپه های مثلا کم مصرف. این خیلی نیروی برق صرفه کرد. لیکن امروز باز میبینیم در بعضی جاها در بعضی منطقه ها شاید مردم از نفهمیدن از پس بودن هم فرهنگ استفاده نیروی برق باز برگشتن به همون لامپ‌های تفسانه. اگر که ما چقدر استحصال نیروی برق زیاد کنیم نیروگاه‌های برقی زیاد سازیم لیکن اگر فرهنگ استفاده نیروی برق نداشته باشیم ما همه وقت این مشکلی باقی میماند. استفاده فروزانک‌های تفسان و گرمکنک‌های خودساخت از یک جانب ضرر اقتصادی را به وجود آورد از طرف دیگر سبب سر زدن هر گونه حادثه‌های ناخوش به مانند سوختار در منزل و کارگاه می‌گردد. منوچهر سلیمان، حفیظ الله سعدالله، اخبار.
бо мақсади беҳтар намудани шароити кору хизматрасонӣ ба кормандони соҳаи барқи шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Деваштич, Шаҳристон, Спитамен, Зафаробод ва Ҷабор Расулов бинои нави маъмурӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншооти мазкур дар муҳлати кӯтоҳ ва бо тарзи муосир навсозӣ карда шуд. гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри Истаравшан. масъулини мутахассисон و برقچیان شبکه‌های برق قطعی به نام اسماعیل سامانی ناحیه دیوشتیج توفیل تشکیل تشویقات و ترغیبات استفاده عاقلانه پرثمر نیروی برق، لامپ‌ها و واسطه‌های کم مصرف، همزمان با انگشت و هیزم و دیگر واسطه‌های آلترناتیوی گرم کردن خانه‌ها صاحب بینای خوشتر و زمانوی معمولی گردیدند. انشاءات از 6 حجره علاهیده و انفراستراکچورهای یارسان برای مسئولین و متخصصان دقت جلب کننده ساخته شده. دارای همه شرایط‌ها و تجهیزات تکنولوژی میباشد. در داخل بنا همچنین صنف تکنیکی عمل میکند که با اشیاء و عیانیت‌های ساحه برق تجهیزانیده شده، همچون مکان مکتب تجربه پیشقدم و تکمیل اختصاصی برقچیان خدمت می‌نماید. به مناسبت افتتاح بنای نو معموری با شرکت مسئولین و برقچیان شهر و نواحی استراوشن، دیوشتیج، شهرستان، سپیتامن، زفرآباد و به نام جبار رسولوف با اشتراک نمایندگان جمعیت سهامی کشاده خالدنگی برق تاجیک، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغل و ناحیه دیوشتیج و جمعیت سهامی کشاده شبکه‌های برق منطقه استراوشن جمع آمد دایر گردید. نزد حاضرین تاکید گردید که بنابر سالهای 60 عصر گذشته بنیاد گردیدن و تا امروز فرسوده شدن بنای معموری مسئولین و برقچیان قطعی به نام اسماعیل سامانی ضرورت بنیاد بنای نو پیش آمده. آن در مهلت‌های کوتاه‌ترین و با طرز معاصر پیشکش برقچیان گردید. فعلا زیرساخت برقی قطعه اسماعیل سامانی به 17,000 نفر مشتری اجتماعی و اقتصادی و 315 عدد خواجگی‌های دهقانی جماعی و انفرادی و عائلوی جماعت‌های دهات وحدت به نام اسماعیل سامانی و راس‌آباد توسط 4 ترانسفورماتور پرقوت 35 بر 10 کیلووات آمپر با توانایی 22 از 9 مگاوات آمپر خدمت برقی می‌رساند. امروز شبکه برقی قطعه اسماعیل سامانی بنای معموری نابنیاد شدند که این برای پیشروی کار، برای صرفه‌جویی برق و جمع‌آوری مبلغ و در بین مردم کاربری‌ها برای صرفه‌کارانه استفاده بردن برق با حصه کلان می‌گذاریم. خرسندی بخش است که در این روند امروز ترانسفورماتور جدید و پرقوت 40,000 مگاوات آمپر در زیرساخت برقی چهارباغ شهری استراوشن به طور رسمی مورد استفاده قرار گرفت. ارزش ترانسفورماتورهای توانای زیبا مجهز گردیده نزدیک 10 میلیون سومانی بوده. صفت برق رسانی را به مشتریان از زیرساخت برقی چهارباغ شهری استراوشن به نام اسماعیل سامانی ناحیه دیوشتیج و شهرستان ناحیه شهرستان استفاده برنده خیلی بهتر و مسئولیت استفاده برق را به مراتب بالا میبرد. مزبوط بابازاده از ناحیه دیوشتیج ولایت سوغل برای برنامه اخبار. давоми 2 соли охир дар доираи нақшачорабиниҳои 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Темурмалик 169 иншоот ба истифода дода шуда, сохтмони 85 иншоот идома дорад. аз тадбирҳои ободонӣ ва сабзкорӣ дар ноҳияи Темурмалик Абдурозиқи азиз гузориш медиҳад. сохтусози бинои иловагии мактаб барои 640 хонанда дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳраки Совет бо маблағи бештар аз 5 миллион сомонӣ аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вусъатнок ҷараён дорад. таълимгоҳи мазкур ҳамчун иншооти ҷашнӣ бо назардошти бартараф намудани нарасидани ҷои нишаст дар калонтарин дабистони ноҳияи Темурмалик ба нақша гирифта шуда дар арафаи гиромидошт аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. чун дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи Темурмалик низ бо дастгирии соҳибкорони ватандост майдони нишони давлатӣ ва парчами миллӣ бунёд карда мешавад. иқдомҳои созандагӣ бо шиддат ҷараён дошта умед аст ки дар муҳлати муайян гардида ҳамчун рамзҳои миллӣ, давлатдорӣ ва ҷои фароғати сокинон ба истифода супурда мешавад. ҳозир мо дар боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи бобиёнус худоидозода қарор дорем ки ба тарҳи нави замонавӣ пурра аз навсозӣ гарда истодааст. дар ин ҷо фаввораҳо сохта дута фаввора сохта истода, майдончаҳои бозии кӯдакона, майдончаҳои бозии футболу волейбол ва дигар иншоотҳои фарҳангӣ фароғатӣ сохта ба истифода медиҳем. ба ҳамин монанд дар кӯчаи марказии шаҳраки Совет барои кормандони Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Темурмалик
бинои маъмурӣ бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ қомат меафрӯзад. новобаста ба сардиҳои фасли зимистон корҳои ободонӣ дар иншооти ҳизбӣ ҷараёни хуб дошта тибқи нақша соли оянда мавриди корбарӣ қарор мегирад. боғи фарҳангу фароғатии марказии ноҳияи темурмалик аз нав таҷдиду барқарор мегардад. аллакай беш аз 60% корҳои ободонӣ дар муассисаи мазкур ба анҷом расида, роҳравҳо омода ва ниҳолҳои ороишиву сояфкан низ шинода шуданд. ба ҳамин монанд сохтмони осоишгоҳ иборат аз 7 ошёна дар кӯчаи ба номи ҳоҷи ҳусайни кангуртӣ оғоз гардида вусъатнок ҷараён дорад. дар ноҳияи темурмалик имконоти муолиҷа бо истифода аз захираҳои табиӣ вуҷуд дошта акнун бо қомат афрохтани осоишгоҳи ҷадид шумораи чунин иншоот ба 3 адад хоҳад расид. соҳибкорони бо нангу номус барои 300 нафар меҳмонону эҳтиёҷмандон шароити муолиҷа ва фароғатро фароҳам меоранд. беморхонаи марказии ноҳияи темурмалик низ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру таҷдид шуда ба истиқболи санаҳои бузургу таърихӣ беҳтарин шароити хизматрасонии тиббиро фароҳам месозад. бо ҳиммати соҳибкорон дар соҳили дарёи сурхоб иншооти обрасонӣ бунёд гардида истодааст ки то 80% оби дарёро такшину коркард ва ба сокинони маркази ноҳия интиқол медиҳад. инҷо ҳамзамон 2 ҳавзи обтозакунӣ бунёд карда мешавад. биноҳои маъмурии иншоот қомат афрохта анҷоми пурраи корҳо соли оянда дар назар дошта шудааст. ба ҳамин тартиб шахсони ҳимматбаланди ноҳияи темурмалик бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ дар ҳудуди шаҳраку деҳот 6 майдончаи варзишӣ, ҳаммом ва ҳавзи шиноварӣ бунёд мекунанд. аллакай иқдомҳои сабзкорӣ низ оғоз гардида ба таври ҳашарҳои дастаҷамона мавсими ниҳолшинонӣ ва гулзоркунии кӯчаҳоро вусъат мебахшанд. тавре иттилоъ доданд мавсими равон беш аз 15 000 бех ниҳолҳои гуногуни сояафкан ва мевадиҳанда парвариш мегардад. дар кӯчаҳои асосии шаҳраки совет шинондани гулҳои мавсимиро оғоз карданд. имрӯз дар 7 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот аз ҷумла дар ҷамоати шаҳраки совет маркази ноҳия аз тарафи кормандони ташкилоту муассисаҳо тариқи ҳашарҳои дастаҷамона гулҳои мавсимӣ корҳо рафта истоданд ва ин иқдом дар 6 ҷамоат деҳот низ бо маром идома дорад ва кӯшиш мекунем ки ноҳияи темурмаликро ки яке аз ноҳияҳои дурдасти кишвари аз замони тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад бо ташкил намудани чунин корҳои ободонии созандагӣ бунёди иншоотҳои наву замонавӣ ва муосир ва инчунин ташкил намудани ҳашарҳои дастаҷамона бо шинондани дарахтони ороишӣ гулҳои мавсимӣ ободу зебо гардонем. то гиромӣ дошт аз санаи бузургдошти миллат дар ҳудуди ноҳияи темурмалик 65 иншооти боқимонда пурра бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. абдурозиқи азизу байдуллои қодир, ноҳияи темурмалик, ахбор. идомаи барнома. аз тарафи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд соли равон ба миқдори 2 тонна маҳсулоти пассифати муҳлати истеъмолаш гузашта аз бозору марказҳои савдо дарёфт ва нобуд карда шуд. ҳамчунин барои нигоҳдории солимии аҳолӣ ва роҳ наёфтани маҳсулоти пассифат ба бозори истеъмолӣ байни соҳибкорону истеъмолкунандагони корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ. таъмини амнияти санитарию эпидемиологӣ, риояи қоидаҳои нигоҳдории маҳсулот, пешниҳоди ғизо аз масъалаҳои асосии ҳифзи саломатии аҳолӣ, пешгирӣ аз пайдошавии бемории сироятӣ, заҳролудшавӣ мебошад. аз ҷониби мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд ин навбат зиёда аз 500 килограмм маҳсулоти хӯрока, шириниҳо, нӯшокиҳо, маҳсулоти қаннодӣ, маводи шустушӯӣ пассифат ва муҳлати истифодааш гузашта ки истеъмолу истифодаи он ба саломатии инсон зарар дорад дарёфт ва аз пешниҳоди он барои фурӯш пешгирӣ карда шуд. намунаи маҳсулоти хӯрока аз ташхис гузаронида ғайриқобили истифода дониста шуд. аз тарафи кормандони марказ дар якҷоягӣ бо сохторҳои дахлдор якчанд намуд маҳсулотҳое ки ҳангоми фурӯш метавонистанд сабабгори сарзадани сироят ё заҳролудшаванд аз муомилот гирифта шуда дар асоси қарори сардухтур онҳо маҳв сохта мешаванд. бояд ки харидорон ҳангоми харидорӣ намудани маҳсулотҳо бинанд этикеткаҳои онро, намуди зоҳирии онро, кадом цехҳо баровардааст, маҳсулотҳои шубҳанокро бояд онҳо нахаранд. бар асоси санад маҳсулоти дарёфт гардида ки муҳлати истифодаи он гузаштаасту истеъмоли он ба саломатии инсон ва ҳайвонот низ зараровар мебошад, аз ҷониби мутахассисони марказ дар партовгоҳи шаҳри хуҷанд баъди сӯзонидан бо хок рӯйпӯш ва нобуд карда шуд. ба иттилои масъулини маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд соли равон дар доираи гузаронидани санҷишҳо корҳои тарғиботӣ байни соҳибкорону фурӯшандагон оид ба зарари маҳсулоти пассифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта беш аз 2000 килограмм маҳсулоти гуногун дарёфт шудааст ки қариб нисфи ин маҳсулот бевосита бо муроҷиати худи соҳибкорон
корогарон ва фурӯшандагон нобуд карда шуд. масъулини марказ баҳри роҳ надодани маҳсулоти пастсифат муҳлати истеъмолаш гузашта ба бозору марказҳои савдо бо роҳбарони бозору фурӯшгоҳҳо ва коргоҳҳои истеҳсоли шириниҳо мулоқот доир намуданд. дар он оид ба риояи қоидаҳои санитарӣ ҳангоми истеҳсоли шириниҳо, хӯришҳо, тарзи тайёр кардану нигоҳдорӣ ва пешниҳоди он ба инобат гирифтани ҳамаи қоидаҳо ки ҳифзи солимии аҳолӣ истеъмолкунандагон аз он вобаста аст таъкид намуданд. Ассоциатсияи журналистони риштаи варзиши Тоҷикистон 10 варзишгари беҳтарини соли 2020-ро муайян кард. Муайянсозии 10 конаи беҳтарин дар асоси натиҷагирии назархоҳии хабарнигорони соҳаи варзиш сурат гирифт. Дар шаҳри Кӯлоб мусобиқаи гӯштини миллӣ доир гардид. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳӣ Обид. солҳои охир давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба омовият ва рушди намудҳои миллӣ диққати ҷиддӣ зоҳир мекунанд. тибқи нақша чорабиниҳои Федератсияи гӯштини миллӣ ва бо дастгирии Кумитаи кор бо ҷавонони варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бостонии Кӯлоб мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоизаи устоди варзиши собиқ иттиҳоди шӯравӣ Шариф Саидов доир шуд. мусобиқаи мазкур бо ширкати беҳтарин паҳлавонон аз вилоятҳои Хатлон, Сух, шаҳри Душанбе, шаҳри Ноҳиятобе Марказ, Водии Раш ва соҳибони майдон аз шаҳри Кӯлоб хело ҳам ҷолибу хотирмон сурат гирифта 2 рӯз зурозмоӣ идома кард. тавре ки масъулин хабар доданд, зиёда аз 100 нафар паҳлавони ҷавон дар чорабинии варзишӣ бо ҳам омаданд ки нисбат ба соли гузашта тайёрӣ ва омодагии варзишгарон дар сатҳи баланд эҳсос мешуд. мусобиқа дар сатҳи ҷумҳуравӣ қарор дорад. касоне ки дар минтақаҳои худ марҳилаҳои дуюмро ғолиб ва ҷоизадор гаштанд дар ин мусобиқа ҳуқуқи иштирок карданро доранд. қисмате аз мураббиён шогирдони Шариф Саидов ба ҳисоб мераванд ки бо ифтихор дар ин мусобиқа ширкат намуда чорабиниро дар сатҳи баланд доир намуданд. дар 4 намуди мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар соли 2020 иштирок кардам ва дар ҳар ҷои он сазовори ҷои аввал гаштам. дар соли 2020 дар 3 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни ҷавонон ба гӯштини зудо ҷои аввалро ишғол кардам ва дар байни калонсолон ҷои сеюмро ва имрӯз бошад дар гӯштини миллӣ байни ҷавонон ҷои аввалро ишғол кардам. ҳамаи ғолибон ва ҷоизадорон бо медал, ифтихорнома, ҷом ва дигар тӯҳфаҳои Кумитаи кор бо ҷавонони варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи гӯштини мамлакат ва дигар сарпарастон сарфароз гардонда шуданд. дар ҷанбасти умумӣ паҳлавони шаҳри Душанбе маҳорати баланд нишон дода бо дарёфти бештари медалҳои тиллои мусобиқа ба гирифтани ҷои якум сарфароз гардиданд. ҷои дуюмро бошад соҳибони майдон паҳлавони шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ва зинаи сеюмро паҳлавони вилояти Мухтори Кӯстони Бадахшон ишғол намуданд. ба ғолибон дар вазнҳои алоҳида ҷоми устоди варзиши собиқ иттиҳоди шӯравӣ Шариф Саидов тақдим гардид. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизионӣ Тоҷикистон бимонед.